расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни 57 килограмми UFC байни чемпион Александр Пандожа ва довталаб Стив Эрцег рӯзи 4 май дар турнири UFC 301. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. Дӯстон, қуръони бепул барои шумо. Барои қуръони бепул ба даст овардан аз ширкати шифофармо доруҳои гиёҳӣ харидорӣ кунед ва онҳо ба шумо қуръон ҳадя мекунанд. Шумо метавонед ки аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи дастрас ва сифати олӣ харидорӣ кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи дастрас харидорӣ кунед ва ҳамин гуна ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам соҳиби китоби қуръон мешавед. Топови ҷангвари вазни 61 кг UFC Умар Нурмагомедов гуфт ки муҳорибаи ӯ зидди кори Сенхаген чӣ гуна мегузарад. ҳозир мо бо UFC оиди ин муҳориба гуфтушунидҳо гузаронида оиди саҳнаи муҳориба маслиҳат карда истодаем. фикр мекунем ки ин муҳориба рӯзи 8 июн ё ин ки 29 июн баргузор мегардад, аммо барои ман фарқ надорад. фикр мекунем ки ман ӯро дар стойка шикаст додам метавонам, лекин чаро ки ман бояд ба ӯ имконият диҳам. ҷанг дар стойка ин доимо 50 бар 50 аст. дар стойка зарбаи рақиб ба ту расида метавонад. ҳама имконият дорад ки бо як зарба рақибро шикаст диҳад ва чаро ки ман ба ӯ чунин имкониятро диҳам, дар ҳоле ки ман ӯро ба замин афтонда дар он ҷо ӯро нафасгир карда метавонам ё ин ки дар замин ӯро зада бо бартарӣ калон ғалаба ба даст оварда метавонам. ана барои чӣ ман доимо кӯшиш мекунам ки рақибонро ба замин афтонам ва баъд онҳоро дар он ҷо бо тариқи усул ё ин ки нокаути техникӣ шикаст диҳам, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки чанд рӯз пеш Умар Нурмагомедов ба Пётр Ян ва кори Сенхаген визов дод ва Сенхаген ин визови Умарро қабул кард. акнун интизор мешавем ва мебинем ки UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд ё не. топови ҷангвари вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили боварӣ дорад ки чемпиони вазни худ Шон Омелиро бо тариқи нокаут шикаст дода метавонад. ҳамаи таваҷҷӯҳи ман танҳо дар ғалаба аст ва ман ҳамаи корҳои аз дастам меомадагиро мекунам. ман барои ҳамаи чиз тайёрам ва доимо инкишоф ёфта истодам дар зарбазанӣ, греплинг, ҷуҷитсу. ман кори зиёд мекунам ва заҳмати зиёд мекашам. барои ҳамин ҳайрон нашавед вақте ки ман ӯро ба нокаут равон мекунам. омели ба худ боварӣ дорад, аммо ман ҳам малакаҳое дорам ки доимо онҳоро хубтар карда истодам. ман омелиро ба нокаут равон карда метавонам ва ман ба ин чиз боварӣ дорам, гуфтааст Двалишвили. бояд қайд кард ки Мераб Двалишвили дар UFC 10 ғалаба ба даст овардааст ки аз ин 10 ғалаба танҳо яктоашро фавран ба анҷом расондааст. топови ҷангвари вазни сабуки UFC Арман Царукян эълон карда гуфт ки чемпиони вазни сабук Ислам Махачев аз муҳориба зидди ӯ гурехтан мехоҳад. ҳис карда истодам ки Ислам аз муҳориба зидди ман гурехтан мехоҳад. ӯ медонад ки ман ғолиб мешам. аз ҳамин сабаб барои ӯ аз муҳориба зидди ман дида муҳориба зидди Дастин Порие хубтар аст, чунки ман барои ӯ рақиби хатарнокам. ба ғайр аз ин муҳориба бо Порие ба ӯ пули зиёд меорад. дар ҳама ҳолат ҳамаи ин чизҳо барои ман муҳим нест, чунки ҳозир ҳамаи таваҷҷӯҳи ман танҳо дар Чарлз Оливера аст. баъди ин муҳориба мо оиди реванш бо Ислам Махачев гап мезанем, гуфтааст Царукян. хотиррасон мекунем ки Арман ва Ислам аллакай як маротиба вохӯрда буданд ва дар ҳамон муҳориба Ислам бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда буд. ҳозир бошад Ислам Махачев чемпиони вазни сабук аст, Арман бошад довталаб барои камарбанд шуда метавонад. агар ки Чарлз Оливераро шикаст дода тавонад, ӯ ин корро карда метавонад ё не? рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300 маълум мешавад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.